ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. имрӯз дар як мавзӯи муҳим ман мехоҳам бо шумо суҳбат карда бошам, зеро ки беҳад хурсанд ҳастам. Аз чӣ ҷиҳат? Дар ҷумҳурии Ӯзбекистон як ду паҳлавонбачаи Водии Зарафшон маъра кардагӣ ҳастанд. яке Афросиёб паҳлавон аз деҳаи Яккахона. Мо ба ин аллакай одат кардем ки Афросиёб паҳлавон яке аз фарзандони номбардори диёр будаву дар бисёр манотиқи ҷумҳурӣ ва бурун аз он маъра кардагӣ ҳастанд. ин аллакай ба як сатҳи одатӣ гузаштагӣ аст. Мо ба ин чиз одат кардагӣ ҳастем. Мо мухлисашон ҳастем, дӯсти гироми қадри мо. Афросиёб паҳлавон пайвандони бобои Бурҳон, бобои Алишо, бобои Қочар ва дигар бобоҳонашон ҳастанд ки рӯҳу арвоҳашон шод бошад. Як фарзанди номбардори диёр барои мову шумо мерос гузоштагӣ ҳастанд. Афро! ва инҷо як паҳлавони номдори диёр маъра кардагӣ ҳастанд ки ман бениҳоят сахт хурсанд ҳастам. ин паҳлавон номдор, овозадор, номбардор, нотакрор, боодоб, ботамкин, ҷасур, далер аз деҳаи ёрии ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакен, Водии Зарафшон, вилояти Суғд, ҷумҳурии Тоҷикистон, абераи Ҳадия паҳлавон, набераи Саъдӣ паҳлавон, фарзанди Облоқул Ҳадияев, ҷиянҳои Давлат паҳлавон, Муродқул паҳлавон, Муҳаммадназар паҳлавон, бародари яке аз паҳлавонони номдору номбардори диёр Исматулло паҳлавон, яъне паҳлавони ҷавон Иззатулло паҳлавоне ки шумо бо номи Иззат паҳлавон мешиносед, дар ҷумҳурии Ӯзбекистон маҷбур карданд ки дар баландгӯяк номи ҷумҳурии Тоҷикистон гирифта шавад. Izzat! Izzatda, Samuq Izzatda. Izzat! Izzat! Afro gelme! Afro ha! Izzat! Ya bu Izzat'a молодец. Yakın kayın! Mahkamla mehmon mahkamla. Tojikistonda bolalar boski marramizga. İzzat! İzzat! Bir so'rga bir gilam solib berasizlar. İzzat polvon Tojikiston. İzzat polvon Tojikiston omon bo'lsin. Faxriddin Akomarovning Qirg'ovul nomlari bilan Bulung'ur. Faxriddin Akomarovning Qirg'ovul nomlari bilan Izzat polvon Tojikiston. Shomadi. Ana yuqoriga qarab ko'tarildi. Toy. Keldi yuqoriga qarab. Jamol polvon ko'tarib berdi. Omon bo'lsin. Qani keldi yuqoriga toy. İzzat polvon Tojikiston omon bo'lsin. Faxriddin Akomarovning Qirg'ovul nomlari bilan Bulung'ur. мо аз ин ифтихор мекунем. мо бародари азиз Иззатулло паҳлавон ва Афросиёб паҳлавонро муборакбод мегӯем. ҳама вақт иқболу обрӯтият ва аз он маълумотҳое ки ман гирифтам, дар бари ҳаминҳо Муҳаммад Саид паҳлавони ҷавон низ дар ҳамон майдони бузкашӣ рақобат карда будаанд. бовар кунед, дар бисёр масъалаҳо ғолибият муҳим нест, иштирок муҳим аст. аммо аз ҳамин се паҳлавоне ки мо ном гирифтем, Афросиёб паҳлавон ва Иззатулло паҳлавони ёригӣ, номи ҷумҳурии Тоҷикистонро маҷбур карданд ки дар баландгӯяк гирифта шавад. ки мо аз ин хелоҳо сарафроз ҳастем. мо дуогӯй ҳастем ки дар ояндаҳо ҳамин гуна бародар шаванд, якдил шаванд, яктан шаванд ва бурун аз ҷумҳурӣ рафтаву номи Тоҷикистонро бардоранд. дар он ҷо нагуфтанд ки деҳаи ёрӣ, дар он ҷо паҳлавон аз Тоҷикистон гуфта ном гирифтанд, ки ин ифтихори мо аст. ин ифтихори мо аст. ва ман миннатдорӣ мекардам ба тамоми ҳамон аспдорон, аспбозон, паҳлавононе ки дар бари ҳаминҳо буданду дастгирӣ карданд, меҳмондорӣ карданд ва
ҳамроҳашон буданду сабабгор гардиданд ки ҳаминҳо марра кунанд. ман миннатдории худамро мерасонам бародари азиз. худо кунад ки фарзандони мо низ ана ҳамин гуна калон шаванд, номбардори диёр шаванд, намунаи ибрат шаванд ва мо дар давраи пирӣ ба онҳо дуо додаву мухлисӣ кунем. Зиндаву саломат бошед. Иззатулло Паҳлавон. бовар кунед сахт хурсанд ҳастам. тамоми саодатмандиву зафармандии рӯзгорро бароятон хоҳон ҳастам. ва бародарои азизи водии Зарафшон ва махсусан деҳаҳои яккахонаву ёрӣ, ман шуморо бародарон дар зери комментария интизор ҳастам. мову шумо ана ҳамин паҳлавононро тарбият мекунем. ана дидед мешудаст ку ана ҳамин хел тарбият кардан дар кор аст, дастгирӣ кардан дар кор аст ва дар ояндаҳо дастаҷамъона рафтаву дар дигар ҷойҳо тоҷикистони азизро муаррифӣ кардан дар кор аст. ман ҳам ҳатман дар ояндаҳо ба нақша мегирам дар ҳамин иқдоми шумо ҳамроҳ ҳастам ва хелоҳо афсӯс мехӯрам аз оне ки дар ҳамон бузкашӣ набудааму кадрҳову наворҳои аслии худамро гузошта натавонистам. ва ман ҳамин ҷо аз фурсати муносиб истифода бурда дар пешрӯи шумо як чизро ба сами шумо мерасонам ки аз рӯи баъзе хулосаҳое ки ман баровардам, шояд ки ана ҳамон барномае ки мо бояд бо Исматулло Паҳлавону бо Иззатулло Паҳлавон бародарон фарзандони як падар гузаронидани ҳастем, яке аз он сабабҳое ки ҳамин барнома ба таъхир гузошта шуда истодааст, ҳам дер баромада истодааст, ман фикр мекунам ҳамин сабабгор ана ҳамин Иззатулло Паҳлавон ҳастанд. ба фикри ман барои чӣ? ба он хотире ки мо дар ҳар як эълоне ки дар бораи барномаи ҳаминҳо пешниҳод ва реклама мекардем, мо ҳатман барои ба авҷ омадани мухлисонашон пешакӣ хотиррасон мекардем ки мо ҳардуи инҳоро рақобат мемонем, гӯштингирӣ мемонем, дастхобонак мемонем, ё ин ки дар масъалаи турниккашиву дар масъалаи ҳар гуна самтҳои варзиш ҳардуяшонро рақобат мемонем. ман фикр мекунам ҳамин ҳурмату эҳтироми Исматулло Паҳлавон дар назди Иззатулло Паҳлавон буд ки ҳамин чиз ба таъхир гузошта шуда истодааст. яъне ки шояд ки дилашон нашуда истодааст ки бо бародари худ рақобат варзанд дар назди ману шумо. ман аз шумо хоҳиш доштам ки ҳамин масъаларо низ дар зери комментария шумо дастгирӣ кунед, зеро ки мо мехоҳем ки як барномаи ҷолиб шавад. мо на мақсад дорем ки инҳоро як рақобате ки дар назди шумо як сархамкунанда гузорем. танҳо мақсад дорем ки дар як барнома мо муайян кунем ки дар кадом самт кадомашон пешқадам ҳастанду халос. ҳаминро дар зери комментария мо тарафдор нависед, зеро ки Иззатулло Паҳлавон ҳам як хотирҷамъ бошанд ки шумо дуруст қабул мекунед вақте ки мо дуи инҳоро рақобат мегузорем, ҳар дуи инҳоро саволу ҷавоб мекунем ва Иззатулло Паҳлавон аз хиҷолат берун шаванд ва тайёр бошанд барои як гузаронидани ҳамин барнома. ман фикр мекунам яке аз барномаҳои ҷолибтарин дар ҳаёти мо хоҳад буд, зеро ки ҳар дуи инҳо бародарон ҳастанд, бародарони ҷонӣ ва фарзандони як падар. ногуфта намонад ки дар бисёр бозиҳои бузкашӣ мебинам дасти ҳам мегиранд. ягон хел рақобат ё ин ки ягон хел зиддият байни инҳо нест. бовар кунед агар дар пои Иззатулло Паҳлавон агар хор халад, ман боварии комил дорам ки дар ҷигари Исматулло Паҳлавон корд мехалад. яъне ки бародарон ҳастанд инҳо. танҳо шумо моро бояд ки иҷозат диҳед ва инҳо бояд дилпур бошанд ки ҳо як барнома барои як хотира ҳастин. ну ҳамин чизро қабул кунанд ва мо барномаи худро гузаронида бошем. Иззатулло Паҳлавон 24 августи соли 1994 ба дунё омадаву имрӯзҳо номи худашонро дар бари Исматулло Паҳлавон истода дар хотираҳои таърих бо хатҳои заррин менависанд. худо хоҳад ояндаи дурахшон доранд. бовар кунед инсони беҳтарин ҳастанд. бародари азизу гиромақадри мо ин қадар як одобу интизоми баландеро доранд ки бовар кунед ман қоил ҳастам. офарин ба падару модаре ки ҳамчун Исматуллову, ҳамчун Иззатуллову, ҳамчун Афросиёбу, ҳамчун Ҷаҳонгиру, ҳамчун Ҷавҳару ва дигару дигар анаи шогирдони инҳоро тарбият кардаву барои ҷомеаи мо пешниҳод карданд. ман рости гап аз ба Муҳаммад Саид Паҳлавон низ офарину ташаккурҳо мехондам ки ғайрату шуҷоат кардаву дар ҳамин майдон форма пӯшидаву дар болои асп нишаставу ҳаракат карда будаанд ки як марра кардаву номи Тоҷикистонро бардоранд.
шумо роҳ афтода нашавед. дар ояндаҳо худо хоҳад ҳатман мешавад. ҳатман мешавад. Зиндаву саломат бошед. Иззатулло Паҳлавон, Афросиё Паҳлавон, табрикоти моро қабул кунед. Ман боварии комил дорам ки ин лаҳзаҳо падари Исматулло Паҳлавону Иззатулло Паҳлавон ва падари Афросиё Паҳлавон ашки шодӣ мерезанд, арақи ҷабин тоза мекунанд ва ҳамон хастагиҳову мондагиҳое ки дар вақти инҳо кӯдак буданду худо гуфтанд ки ҳаминҳо калон шаванду як номбардору паҳлавон шаванд, ҳамон хастагиҳо рафт гардидагиаст. марра муборак. саломат бошед.